идомаи барномаи иттилооти ахбор. вақтҳои охир содиршавии ҷиноятҳои қаллобӣ, яъне тасарруфи молу мулки ғайр ё ба даст овардани ҳуқуқ ба молу мулки ғайр тамоюли зиёдшавӣ дорад. чунин ҷиноятҳо аз ҷониби шахсоне содир карда мешавад, ки онҳо аз номи кормандони мақомоти ҳифзи ҳуқуқ истифода карда даст ба ин амали зишт мезананд. гузориш дар ин хусус. шаҳрванд Сайдалиев Мироҷиддин Маҳмадалиевич ба кори фоиданоки ҷамъиятӣ машғул нашуда, дидаю дониста, ки автомашинаи шаҳрванд Давлатов Хоҷа Абдуҳамидович тамғаи Тойота Камри соли бароришаш 2019 аз ҷониби Агентии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсияи ҷумҳурии Тоҷикистон бо иҷозати суд ба ҳабс гирифта шудааст. бо роҳи фиреб ва сӯистифодаи боварӣ гӯё ба воситаи шиносояш дар агентӣ аз ҳабс озод кардани автомашинаи мазкур аз номбурда давоми моҳҳои сентябри-октябри соли 2020 дар якчанд ҳолат маблағи 10,850 сомонӣ талаб карда гирифт. Сайдалиев бо гирифтани маблағи мазкур қонеъ нагардида, баҳри расидан ба ҳадафи ҷинояткоронаи худ кирдорҳои қаллобонаашро идома дода, аз шаҳрванд Давлатов боз овардани маблағи 15,000 сомонии дигарро талаб намуд. санаи 26 ноябри соли 2020 зимни гузарондани чорабиниҳои оперативӣ тафтишотӣ аз тарафи кормандони агентии Сайдалиев баъди ба воситаи шаҳрванд Раҳимов Саъди Абдураҳимович аз Давлатов гирифтани маблағи 15,000 сомонӣ дар шаҳри Душанбе, кӯчаи Неъмат Қарабоев 5 дастгир карда шуда, маблағи мазкур ҳамчун далели шайъӣ аз ӯ ёфта гирифта шуд. шаҳрванд Давлатов Хоҷа ба ман муроҷиат кард. дар ин давом коргарони агентии назорати давлатии коррупсия мошини вайро ба ҳабс гирифта буданд. баъди ин ки ман аз шаҳрванд Давлатов Хоҷа 10,860 сомон гирифта будам, дар ин давом боз ман аз вай пул пурсидам, ки 15,000 дига оварда тиед, ман ами аз ҳабс озод мекунам мошини шуморо. дар асл ман на ягон коргарои агентии давлатӣ хати ягон кас хати ма ягон додагирифтам надоштам, ягон маслиҳатам кардагӣ набудам. барои эҳтиёҷоти худам гуфтам сарф мекунам. мо вохӯрдем дар дуи автомашина шиштагӣ будем. шаҳрванд Давлатов Хоҷа ин маблағи 15,000ро ба ман дод. дар ин давом коргарони агентии давлатии зидди коррупсияи ҷумҳурии Тоҷикистон дастгир карданд моро. аз кирдори карда пушаймонам. оид ба ҳолати мазкур нисбати Сайдалиев бо моддаи 247 қисми 4 банди б кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон парвандаи ҷиноятӣ оғоз гардида, нисбаташ чораи пешгирӣ дар намуди ба ҳабс гирифтан татбиқ карда шуд. айни замон тафтиши пешакии парвандаи ҷиноятӣ идома дорад.